Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайк рӯ зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. муҳориба байни Умар Нурмагомедов ва Кори Сентхаген ки бояд рӯзи 6 август баргузор мегардид барҳам хӯрд. Умар дар вақти тамрин осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид. Умар навори осеб гирифтани китфашро чоп кард. биёин тамошо мекунем. Умар Нурмагомедов ин наворро чоп карда дар поёни ин навор чунин суханҳо навишт: ҳар гуна корҳо рух медиҳад ва осебҳо ин як ҳиссаи ҳаёти варзишӣ аст. дар ҳама ҳолат алҳамдулиллоҳ. албатта ки ман ғамгинам, аммо як зарраи шикоят намекунам. ҳадаф ҳоло ҳам ҳамон аст. китфи худро соз карда боз бақувваттар бармегардум иншааллоҳ, навиштааст Нурмагомедов. мо низ ба Умар Нурмагомедов саломатӣ хоҳонем. акнун ба ҷои Умар Нурмагомедов ба муҳориба зидди Кори Сентхаген дигар ҷангори вазни 61 кг Роб Фон мебарояд ва муҳорибаи ӯ зидди Кори Сентхаген муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад, ки рӯзи 6 август баргузор мегардад. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузашта медонем, президенти UFC Дана Вайт расман муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейраро эълон кард ва акнун реванши онҳо рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 дар Абу-Даби баргузор мегардад. ҳозир боша мо реаксияи Чарлз Оливейра, Ислам Махачев ва Ҳабиб Нурмагомедовро дар ин анонс пешкаш шумо мекунем ва оғоз мекунем аз суханҳои Оливейра. ма чемпион шудан мехоҳам. қариб ки ҳамаи муҳорибаҳои охирони ма дар замини рақибон гузаштааст. барои ҳамин мо боз ба он ҷо барои гирифтани моли худ меравем. ин муҳориба беҳтарин мешавад ва ма аз ҳамаи чиз қаноатмандам. мо барои омодагӣ 3 моҳ вақт дорем ва бояд таваҷҷӯҳи худро барои омодагӣ равона кунем. ҳамаи кор дар дасти худованд аст. ма аз ҳамаи шумо, аз мухлисони худ умед дорам. ба садоқатдорӣ, ба боварӣ ва эҳтироми шумо биёин ин корро мекунем. иҷоза диҳем ки ман ба кори худ машғул шавам. тамрин кардан ва худро дар ин кор қурбонӣ кардан то ин ки ҳамаи кор ба фоидаи мо ба анҷом расад. боз як маротибаи дигар ба худованд шукргузорӣ мекунам, чунки мо дар роҳ ба сӯи моли худ, ба сӯи камарбанд рафта истодаем. ба пеш барои ғалаба. Абу-Даби ман аллакай омада истодам, гуфтааст Оливейра. ана Ислам Махачев боша кӯтоҳ карда чунин суханҳо навишт: дафъаи гузашта касе ки омада натавонист, акнун барои шумо боз ин корро такрор мекунем иншааллоҳ, навиштааст Махачев. ҳамчунин Ҳабиб Нурмагомедов низ фикрҳои худро дар ин анонс баён карда чунин суханҳо навишт: 93 рӯз то муҳориба. аллакай аз ҳозир поятро аз газ нагир, танҳо ба пеш бародар Ислам Махачев, навиштааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки якум муҳорибаи онҳо дар Абу-Даби дар турнири UFC 280 баргузор гардида буд ва акнун реванши онҳо низ боз дар Абу-Даби мегузарад. ба фикри шумо дӯстон, ин реванш чӣ гуна ва ба фоидаи ки ба анҷом мерасад? метавонем фикротонро нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня хабар дод ки рақиби навбатии ӯ Шон Стрикланд шуда метавонад, на ин ки Дрикус Дюплеси. ман намедонам ки аз чӣ оғоз кунам, аммо Дрикус Дюплеси, ту тарсончакӣ, ана барои чӣ ту муҳорибаро қабул накарда истодаӣ? гӯё ки ӯро пояш дард мекунад, аз ҳамин сабаб муҳорибаро қабул накарда истодааст. дар охирон муҳориба зонуи ман осеб дошт, аммо медонӣ ман чӣ кор кардам? ман бо ҳамон осеб ба ҷанг баромадам, чунки чемпионҳо маҳз ана ҳамин гуна рафтор мекунанд. бисёри ҷангварон мегӯянд ки тайёранд ки бо любой кас дар любой ҷо ва дар любой вақт ҷанганд, аммо ту ин гуна шахс нестӣ. ман ин корҳоро мекунам. ин корҳоро Александр Волкановский мекунад, чунки мо чемпионҳои ҳақиқием. худи ҳозир ман дар зал тамрин карда истодам ва ман дар Сидней баромад кардан мехоҳам ва барои ман фарқ надорад ки ман бо кӣ меҷангам.
дрикус ду метони ки шавӣ, ту дар бозӣ нестӣ. Шон Стрикланд, ту дар бозӣ. Биё нишон медиҳем ки мардҳо чӣ гуна меҷанганд. Ман аз ҳамаи ин корҳо хаста шудам. Ман ҷангида наметонам. Ман ин муҳорибаро қабул карда наметонам. Ман осеб дорам. Албатта ки ту наметонӣ. Мо ин чизро медонем, дрикус ду гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки аз рӯи нақшаи UFC рақиби навбатии Исроил Адесаня бояд ки Дрикус Дюплеси шавад. аммо чӣ гуна ки аз суханҳои Исроил фаҳмидем, Дюплеси ҳозираш да омода нест ки бо Адесаня муҳориба гузаронад. барои ҳамин дӯстон интизори хабарҳо мешавем ва албатта ки ҷавоби Дюплесиро интизор мешавем ки барои чӣ ӯ омода нест. дар канали мо ҳатман обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст. шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрепитшуда.